салом алейкум духтаро. Духтаро ҳама каса созоин хубе? На духтаро чӣ кардагем? Мастер-класс хардаги будем. Мастер-класси тиҷорати замонави ва системавӣ ай Навид Абдулсабура хардагем. Ҳозир омадем аминҷа ҳама ҷамъ шудагиан иштирок мекунем. Дар кохи чӣ мегзара? Дар кохи суруш мегзара. Айс камера кунам. Дар кохи суруш ҳама инҷа одамо ҷамъ шудагиан. Насиб боша соатҳои 10 сар мешава. Хай бо агар иҷозат бишава, агар бутонам бо камера мекунам. Ягон минутиша дар чӣ мемонам? Дар давоми видео мемонам. Кохи суруш. Қафо пур будаю. Пешоли хуни. Духтаро на саат. Саат чанд шудагия? Саат 8:20-24. Нав бромадем ай дарс. Камтар. Душанбера камера мекунам пеши чиз сомони. Исбе. Ҳе, исбе. Исбе. Сурати вай хушун омадеста. Даррода медава пеши камера ина. Şu kameranın ne kadar şeyini.